Ассалому алайкум. Бародарони қанду наботум. Зинда ва сарбуланд бошен. Мана электроскутерҳои нав, випускои навуш. У дафъа гуфтем ки бобо нархоша гап намезанем. Нархоша не гаптун мезанам. Нархои инами электроскутерҳо ай 2200 сомон сар мешава. 2200 сомон мехари, манам номрода занг мезани, дастапкаш мекунад, мебари хона, хайш мекуни, газш метики, навасаша медавам меоя. Вай ки хай карда наметуна, мана ина падаркаш мекуни. Вай иқати хай мекуна мерава. Барои ҳамин номрода занг занед, ай 2200 сар меша электроскутерҳо. Хоб, бародарони қанднаботу, мана и моделои навуш чӣ фарқият дора ай модело кона? Мана иҷа телефонмунак дора, телефона мемунӣ. Хоб, иҷа ҷои зарядмунак дора, блютуз дора, ҷои музика дора. Чӣ надора? Ҳамин як кабина дора ки будро бишинам хеле роҳат куним ҳай куниш. Оли иншоалло бо иноша мешава. Ин баъде ки савдо шид, ҳамин номроро занг мезанед, савдо ки шид, ира дастаткаш бепул то дари хоната. Вақте ки ира мебари, бо ки медава мебия? Бо нуверачак давида мебия, дадаҷон, акаҷон гуфта мебия. Мара ира бо барои навасачак падарка мекуниш. Рафтем усу. Хоб, бародаро, иш тамоман бо модели дига. Мана иҷода табло дора, яъне ки планшет дора. Тамоми ҳам таҷҳизотое ки ҳастед дар ҳамин ай, дар ҳамин планшет шумо метавонед ки оиди ҳамин корборкине метавонед дар ҳамин ватсап дар ҳамин номро занг занед, бо худи одамое ки дастапка мекунад ба шумо бо мефаҳмонанд. Иш бо гарени нархи ваиш ай 2200 сомон сар мешава, 2800 сомон мебиёя, 3500 мебиёя. Исриш бо дига чизай. Хоб, бародарони қанднаботум, иш бо тамоман дига чиз, тамоман гарени я аспи тиёр, аспи оҳанин. Мана нигоҳ кунед бародаро, 5 та аккумулятор дора, қариб 70-80 километр як заряда меравад. беҳтарин мана иҷо табло дорад. хоб, табло ина кӯ аспи оҳанина як суол шавод. хоб, як рай мекунем. хоб, бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ана ки ҳозир парковка дай, мисол газ мети, поворот мети, вай намекун, намерава. агар раҳакӣ шидани боши, як бор меҷиқӣ, хоб, тормозор як бор меҷиқӣ, сар мети, мана нол шид. ҳозир аки бо газш метем. ина падаркара мегирем дар пешмо, газш метем, кане мебинем ки аспи оҳанин чӣ хелай. хоб, бародарони парковка дора. хоб, скорости мисол якум дора, дуюм дора, сеюм дора, мана скорост дора. хоб, сигнал дора, поворотник дора, мана поворотник дора. хоб, барои ҳай карда рафтан мо аввал як бор парковкара меҷиқем, мана нол шид, тормозор як бор меҷиқем, сар метему, ҳайш мекунем. мана бобош аспи оҳанида иншоалло мешинам, ҳай мекунам. хоб, ту ай пеш ки вай омадастай. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. рафтем. бовар ки ку, бовар ки ранги аспи ҷавхӯрдагӣ мерава. беҳтарин чиз аспи оҳанин, фақат ҳамин зарядш мемуниву газш метӣ. беҳтарин чизай бовар ки бигиред, пушаймон мешед. Электроскутерой, выпуской нав, моделой нав.
نرخش 10200 تا 4500 میتونه علمی نمره در زنگ بزنید در تماس بروید دستافکه به پول با برای نوسکار با یک رولیکشک دیگر هم به پول بهت خوب من ایرم سیوما بعدی الکتروسکوتر را های کردن تاشن که مودی آبی سیوما را میخوشید بهترین او میگیرن هر وقتی که الکتروسکوتر گرفتن های کردن دایی گرمی باید او هم بگیرن داینی بگاچه کش بمانه زنده باشه علم نمره واتساپ دا مراجعت کنن اویدی نرخ نوا بعد این مراجعت کردن اوی سیوم را خیالتون نبروین اوی وطن الحمدلله اوی وطن شهر روی نر الکتروسکوتر رو نمره را میمونه زنگ بزنه